салом, як хабар. Дар Тоҷикистон давоми ним соли охир 1291 нафар мардон аз хушунату зӯроварӣ ба Кумитаи кор бо занон ва оилаи ҷумҳурӣ шикоят карданд ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 11 ҳолат зиёд мебошад. Аз ҷониби занон бошад 278 шикоят ворид гардидааст ки ин дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 61 ҳолат бештар гуфта мешавад. Сабаби бештар аз занон муроҷиат кардани мардонро Бунафша Файзиддинзода, раиси Кумитаи кор бо занон ва оилаи Тоҷикистон, дар огоҳ набудани бархе аз занон аз ҳуқуқҳояшон рабт дода гуфт, онҳо намедонанд ба куҷо муроҷиат намоянд. ҳамзамон занҳо аз саҳнаи наздикону пайвандон, бархӯрдии ҷамъият ва уқибатҳои эҳтимолӣ шикоят кардани худ тарс доштаанд. Мардон бошанд дар ҳолати эҳсос намудани фишору зӯроварӣ дарҳол барои кӯмак муроҷиат мекарданд. Пардифенкис давои босамар барои фарзанди шумо. Бо Пардифенкис аз ширкати Бегафарм хурдсоли шумо дурраса ба аз дунёи кӯдакӣ лаззат мебарад. Хабару маълумоти бештар дар телеграм канали Азия Плюс.